ба ҷои коттедж 5 хонаи дигар аз шаҳри Душанбе мондем. ҳамагӣ шоҳҷӯйизои мо 10 хона, 5 хона аз шаҳри Бохтар, 5 хона аз шаҳри Душанбе. Акр 10 одам соҳиби хона мешавад. дар ягон давлати Осиёи Миёна ҳамчали бӯзии калон дигар намебинед. Ба 100 сомон шумо метавонед ки аз 10 хонаи мо якташ номерои мо Сбербанк Сити дар экрани шумо 10 билет гирифтен, 1 билет падарка. ҳар хона бисёртар боша бо навз мешавада. мо занако дар ғарибӣ кор кардастем, барои хона кор кардастем. ҳай нисбат ба як коттеҷа 5 хона боша хубтара, чиба ки бо 5 нафар соҳиби хона мешавад беҳтарина охир. чем ай коттедж ки дар як кас насиб мешава, агар шумо беғарз аи хонаотон бо суми коттеҷ дар 5 хонаи дигар монед, ин ба фикри ман хубтар ай. коттеҷ мондана чанд хонаи дигар монед бо мақтар мешавад. бисёр мардум бо билеташ мебурад ва ҳамо хурсанд мешаванд. ба ман бошад агар ҳамо коттеҷа метавонед ки дар ягон играи қимат монед, ҷоша квартира монед зур мешавад асамделе. насиб тақдирмона мебинем, боша мегирем, набоша коми буд оши ҷонаш шавад. Салому алайкум ҳамватанои азиз. Шумо хоҳиш кардед, мо иҷро кардем. ба ҷои коттеҷ 5 хонаи аз шаҳри Душанбе мондем. ҳамаги ҷоизои мо хона 5 хона аз шаҳр, 5 хона аз шаҳри Душанбе. акр 10 одам соҳиби хона мешавад. дар ягон давлати Миёна ҳамчали калон ба 100 сомон шумо метавонед ки аз 10 хона якташа бубуред. номерои мо Сбербанк Душанбе Сити дар экрани шумо 10 билет гирифтен, 1 билет падарка. ҳар хона бисёртар боша бо навз мешавада. мо занако дар ғарибӣ кор кардастем, барои хона кор кардастем. ҳай нисбат ба як коттеҷа 5 хона боша хубтара, чиба ки бо 5 нафар соҳиби хона мешавад беҳтарина охир. чем ай коттеҷ ки дар як кас насиб мешава, агар шумо беғарз аи хонаотон бо суми коттеҷ дар 5 хонаи дигар монед, ин ба фикри ман хубтар ай. коттеҷ мондана чанд хонаи дигар монед бо мақтар мешавад. бисёр мардум бо билеташ мебурад ва ҳамо хурсанд мешаванд. ба ман бошад агар ҳамо коттеҷа метавонед ки дар ягон играи қимат монед, ҷоша квартира монед зур мешавад асамделе. насиб тақдирмона мебинем, боша мегирем, набоша коми буд оши ҷонаш шавад. Салому алайкум ҳамватанои азиз. Шумо хоҳиш кардед, мо иҷро кардем.
ба ҷое ки 5 хонаи айшаҳри душанбе мондем. ҳамагӣ ҷоизҳои мо хона 5 хона бухтар, 5 хона айшанбе. акр 10 одам соҳиби хона мешавад. дар ягон давлати осиёи миёна ҳамкали калон дига намебинед. ба 100 сомон шумо метавонед ки аз 10 хон якташа бубуред. номерои мо Сбербанк Душанбе Сити дар экрани шумо 10 билет гирифтен, 1 билет падарка. ҳар хона бисёртар боша бо назм мешавада. мо занако дар ғарибӣ кор кардастем, барои хона кор кардастем. ҳай нисбат ба як коттеҷа 5 хона боша хубтара, чиба ки бо 5 нафар соҳиби хона мешавад беҳтарина охир. чем ай коттеҷ ки дар як кас насиб мешава, агар шумо беғарз аи хонаотон бо суми коттеҷ дар 5 хонаи дигар монед, ин ба фикри ман хубтар ай. коттеҷ монданаш чанд хони дигар монед бо он ахтар мешавад. бисёр мардум бо билеташ мебурад ва ҳамон хурсанд мешаванд. ба ман бошад агар ҳамон коттеҷа метавонед ки дар ягон играи қимат амонед ҷоша квартира монед зур мешавад аз ҳамдилӣ. نصیب تقدیرمون رو میبینیم باشه میگیم نباشه کامی بود آشی جان شوا. салому алайкум ҳамватанои азиз, шумо хоҳиш кардед, мо иҷро кардем. ба ҷое ки 5 хонаи айшаҳри душанбе мондем. ҳамагӣ шоҳҷӯи 10 хона, 5 шаҳри бухтар, 5 хонаи душанбе. акр 10 одам соҳиби хона мешавад. дар ягон давлати осиёи миёна ҳамкали бозии калон бибинед. ба 100 сомон шумо метавонед ки аз 10 хона якташа бубуред. номерои мо Сбербанк Душанбе Сити дар экрани шумо 10 билет гирифтен, 1 билет падарка. ҳар хона бисёртар боша бо назм мешавада. мо занако дар ғарибӣ кор кардастем, барои хона кор кардастем. ҳай нисбат ба як коттеҷа 5 хона боша хубтара, чиба ки бо 5 нафар соҳиби хона мешавад беҳтарина охир. чем ай коттеҷ ки дар як кас насиб мешава, агар шумо беғарз аи хонаотон бо суми коттеҷ дар 5 хонаи дигар монед, ин ба фикри ман хубтар ай. коттеҷ монданаш чанд хони дигар монед бо он ахтар мешавад. бисёр мардум бо билеташ мебурад ва ҳамон хурсанд мешаванд. ба ман бошад агар ҳамон коттеҷа метавонед ки дар ягон играи қимат амонед ҷоша квартира монед зур мешавад аз ҳамдилӣ. نصیب تقدیرمون رو میبینیم باشه میگیم نباشه کامی بود آشی جان شوا. салому алайкум ҳамватанои азиз, шумо хоҳиш кардед, мо иҷро кардем.
ба ҷои 5 хонаи айшарӣ душмед. ҳамагӣ шоҳҷӯйзӯ 10 хона, 5 шаҳри бохтар, 5 хона айшарӣ. акр 10 одам сви хона мешавад. дар ягон давлати осиёи миёна ҳамчали бӯзии калон дига намебинед. ба 100 сомон шумо метавонед ки аз 10 хона якташа бубуред. номерои моз банк душанбе сити дар экрани шумо 10 билет гирифтен, 1 билет падарка. ҳар хона бисёртар боша бо назм мешавад. мо занако дар ғарибӣ кор кардастем, барои хона кор кардастем. ҳай нисбат ба як коттеҷа 5 хона боша хубтар аст, чиба ки бо 5 нафар соҳиби хона мешавад беҳтарин аст. чем ай коттеҷ ки дар як кас насиб мешавад, агар шумо беғарз аи хонаотон бо суми коттеҷ дар 5 хонаи дигар монед, ин ба фикри ман хубтар аст. коттеҷи мондана чанда хонаи дигар монед бо мақтар мешавад. бисёр мардум бо билеташ мебурад ва ҳамо хурсанд мешаванд. ба ман бошад агар ҳамо коттеҷа метавонед ки дар ягон играи қимат дамонед, ҷойша квартира монед зур мешавад аз ҳамдиле. نصیب تقدیرمون رو میبینیم باشه میگیم نباشه کامی بود آشی جانش شود. салому алайкум ҳамватанони азиз, шумо хоҳиш кардед, мо иҷро кардем. ба ҷои коттеҷ 5 хонаи айшарӣ душмед. ҳамагӣ шоҳҷӯйзӯ 10 хона, 5 шаҳри бохтар, 5 хона айшарӣ душанбе. акр 10 одам соҳиби хона мешавад. дар ягон давлати осиёи миёна ҳамчали калон дига намебинед. ба 100 сомон шумо метавонед ки аз 10 хонаи якташа бубуред. номерои мо сбербанк душанбе сити дар экрани шумо 10 билет гирифтен, 1 билет падарка. ҳар хона бисёртар боша бо назм мешавад. мо занако дар ғарибӣ кор кардастем, барои хона кор кардастем. ҳай нисбат ба як коттеҷа 5 хона боша хубтар аст, чиба ки бо 5 нафар соҳиби хона мешавад беҳтарин аст. чем ай коттеҷ ки дар як кас насиб мешавад, агар шумо беғарз аи хонаотон бо суми коттеҷ дар 5 хонаи дигар монед, ин ба фикри ман хубтар аст. коттеҷи мондана чанда хонаи дигар монед бо мақтар мешаванд. бисёр мардум бо билеташ мебурад ва ҳамо хурсанд мешаванд. ба ман бошад агар ҳамо коттеҷа метавонед ки дар ягон играи қимат дамонед, ҷойша квартира монед зур мешавад аз ҳамдиле. نصیب تقدیرمون رو میبینیم باشه میگیم نباشه کامی بود آشی جانش شود. салому алайкум ҳамватанони азиз, шумо хоҳиш кардед, мо иҷро кардем.
ба ҷои катанч хонаи дигар шаҳри душанбе мондем. ҳамагӣ ҷоизои мо хона 5 хона айштар 5 хона ай шаҳри душанбе. акр 10 одам соҳиби хона мешавад. дар ягон давлати осиёи миёна ҳамихали бозии фулон дигар намебинед. ба 100 сомон шумо метавонед ки аз 10 хонаи якташа номерои мо Сбербанк бесити дар экрани шумо 10 билет гирифтен 1 билет падарка. ҳар хона бисёртар боша бо назм мешавада. мо занако дар ғарибӣ кор кардастем, барои хона кор кардастем. ҳай нисбат ба як коттеҷа 5 хона боша хубтар аст, чиба ки бо 5 нафар соҳиби хона мешавад беҳтарин аст. чем ай коттеҷ ки дар як кас насиб мешавад, агар шумо беғарз аи хонаотон бо суми коттеҷ дар 5 хонаи дигар монед, ин ба фикри ман хубтар аст. коттеҷ мондана чанда хонаи дигар монед бо мақсад мешавад. чаро мардум бо билеташ мебурад ва ҳамо хурсанд мешаванд. ба ман бошад агар ҳамо коттеҷа метавонед ки дар ягон играи қимат дамонед ҷоша квартира монед зур мешавад аз ҳамдиле. نصیب تقدیرمون رو میبینیم باشه میگیم نباشه کامی بود آشی جان شوا. салому алайкум ҳамватанони азиз, шумо хоҳиш кардед мо иҷро кардем. ба ҷои коттеҷ 5 хона ай шаҳри мондем. ҳам шоҳҷӯизои 10 хона 5 шаҳри бохтар 5 хона айшанбе. акр 10 одам соҳиби хона мешавад. дар ягон давлати осиёи миёна ҳамихали калон дигар намебинед. ба 100 сомон шумо метавонед ки аз 10 хонаи якташа номерои мо Сбербанк Душанбе сити дар экрани шумо 10 билет гирифтен 1 билет падарка. ҳар хона бисёртар боша бо назм мешавада. мо занако дар ғарибӣ кор кардастем, барои хона кор кардастем. ҳай нисбат ба як коттеҷа 5 хона боша хубтар аст, чиба ки бо 5 нафар соҳиби хона мешавад беҳтарин аст. чем ай коттеҷ ки дар як кас насиб мешавад, агар шумо беғарз аи хонаотон бо суми коттеҷ дар 5 хонаи дигар монед, ин ба фикри ман хубтар аст. коттеҷ мондана чанда хонаи дигар монед бо мақсад мешавад. чаро мардум бо билеташ мебурад ва ҳамо хурсанд мешаванд. ба ман бошад агар ҳамо коттеҷа метавонед ки дар ягон играи қимат дамонед ҷоша квартира монед зур мешавад аз ҳамдиле. نصیب تقدیرمون رو میبینیم باشه میگیم نباشه کامی بود آشی جان شوا. салому алайкум ҳамватанони азиз, шумо хоҳиш кардед мо иҷро кардем.
ба ҷои коттедж 5 хона аз шаҳри Душанбе. ҳамагӣ шоҳҷӯизои 10 хона, 5 шаҳри Бухтар, 5 хона аз шаҳри акр 10 одам соҳиби хона мешавад. дар ягон давлати Осиёи Миёна ҳамчали бӯзии калон дига намебинед. ба 100 сомон шумо метавонед ки аз 10 мо якта номерои мо Сбербанк Душанбе Сити дар экрани шумо 10 билет гирифтен, якта билет падарка. ҳар хона бисёртар боша бо назм мешавада. мо занако дар ғарибӣ кор кардастем, барои хона кор кардастем. ҳай нисбат ба як коттеҷа 5 хона боша хубтара, чиба ки бо 5 нафар соҳиби хона мешавад беҳтарина ёхи. чем ай коттедж ки дар як кас насиб мешава, агар шумо беғарз аи хонаотон бо суми коттедж дар 5 хонаи дигар монед, ин ба фикри ман хубтар ай. коттеҷ мондана чанд хонаи дигар монед бо мақтар мешавад. бисёр мардум бо билеташ мебурад ва ҳамо хурсанд мешаванд. ба ман бошад агар ҳамо коттеҷа метавонед ки дар ягон играи қимат амонед ҷоша квартира монед зур мешавад аз ҳамдилӣ. نصیب تقدیرمون میبینیم باشه میگیم نباشه کامی بود آشی جانش شود. салому алайкум ҳамватанои азиз, шумо хоҳиш кардед, мо иҷро кардем. ба ҷои 5 хонаи дигар аз шаҳри Душанбе монад. ҳамагӣ шоҳҷӯизои 10 хона, 5 шаҳри Бухтар, 5 хона аз Шанбе. акр 10 одам соҳиби хона мешавад. дар ягон давлати Осиёи Миёна ҳамчали калон дига намебинед. ба 100 сомон шумо метавонед ки аз 10 хонаи якташа номерои мо Сбербанк Сити дар экрани шумо 10 билет гирифтен, якта билет падарка. ҳар хона бисёртар боша бо назм мешавада. мо занако дар ғарибӣ кор кардастем, барои хона кор кардастем. ҳай нисбат ба як коттеҷа 5 хона боша хубтара, чиба ки бо 5 нафар соҳиби хона мешавад беҳтарина ёхи. чем ай коттедж ки дар як кас насиб мешава, агар шумо беғарз аи хонаотон бо суми коттедж дар 5 хонаи дигар монед, ин ба фикри ман хубтар ай. коттеҷ мондана чанд хонаи дигар монед бо мақтар мешавад. бисёр мардум бо билеташ мебурад ва ҳамо хурсанд мешаванд. ба ман бошад агар ҳамо коттеҷа метавонед ки дар ягон играи қимат амонед ҷоша квартира монед зур мешавад аз ҳамдилӣ. نصیب تقدیرمون میبینیم باشه میگیم نباشه کامی بود آشی جانش شود. салому алайкум ҳамватанои азиз, шумо хоҳиш кардед, мо иҷро кардем.
ва ҷои каш 5 хонаи айшарӣ монде. ҳамагӣ ҷӯйзои мо хона 5 хона айшари Душанбе. акр 10 одам соҳиби хона мешавад. дар ягон давлати Осиёи Миёна ҳамчунин бӯзии калон дига намебинем. ба 100 сомон шумо метавонед ки аз 10 хонаи якташа номерои мо Сбербанк Душанбе Сити дар экрани шумо 10 билет гирифтен, якта билет падарка. ҳар хона бисёртар боша бо назм мешавад. мо занако дар ғарибӣ кор кардастем, барои хона кор кардастем. ҳай нисбат ба як коттеҷа 5 хона боша хубтар аст, чиба ки бо 5 нафар соҳиби хона мешавад беҳтарин аст. чем ай коттеҷ ки дар як кас насиб мешавад, агар шумо беғарз аи хонаотон бо суми коттеҷ дар 5 хонаи дигар монед, ин ба фикри ман хубтар аст. коттеҷи мондана чанда хонаи дигар монед бо мақтар мешавад. бисёр мардум бо билеташ мебурад ва ҳамо хурсанд мешаванд. ба ман бошад агар ҳамо коттеҷа метавонед ки дар ягон играи қимат дамонед, ҷоша квартира монед зур мешавад аз ҳамдиле. نصیب تقدیرمون رو میبینیم باشه میگیم نباشه کامی بود آشی جان شوا. салому алайкум ҳамватанони азиз, шумо хоҳиш кардед, мо иҷро кардем. ба ҷои коттеҷ 5 хона айшари Душанбе. ҳама ҷӯйзои мо хона 5 хона духтар, 5 хона айшари. акр 10 одам соҳиби хона мешавад. дар ягон давлати Осиёи Миёна ҳамчунин бӯзии калон дига намебинем. ба 100 сомон шумо метавонед ки аз 10 хонаи якташа номерои мо Сбербанк Сити дар экрани шумо 10 билет гирифтен, якта билет падарка. ҳар хона бисёртар боша бо назм мешавад. мо занако дар ғарибӣ кор кардастем, барои хона кор кардастем. ҳай нисбат ба як коттеҷа 5 хона боша хубтар аст, чиба ки бо 5 нафар соҳиби хона мешавад беҳтарин аст. чем ай коттеҷ ки дар як кас насиб мешавад, агар шумо беғарз аи хонаотон бо суми коттеҷ дар 5 хонаи дигар монед, ин ба фикри ман хубтар аст. коттеҷи мондана чанда хонаи дигар монед бо мақтар мешаванд. бисёр мардум бо билеташ мебурад ва ҳамо хурсанд мешаванд. ба ман бошад агар ҳамо коттеҷа метавонед ки дар ягон играи қимат дамонед, ҷоша квартира монед зур мешавад аз ҳамдиле. نصیب تقدیرمون رو میبینیم باشه میگیم نباشه کامی بود آشی جان شوا. салому алайкум ҳамватанони азиз, шумо хоҳиш кардед, мо иҷро кардем.
ба ҷои 5 хона аз шаҳри Душанбе ҳамагӣ ҷоизои мо 10 хона 5 шаҳри Бохтар 5 хона аз Шанбе акр 10 одам соҳиби хона мешавад. дар ягон давлати Осиёи Миёна ҳамихали бозии калон дига намебинед. ба 100 сомон шумо метавонед ки аз 10 хонаи мо таша бубуред. номерои мо Сбербанк Душанбе Сити дар экрани шумо 10 билет гирифтен 1 та билет падарка. ҳар хона бисёртар боша бо назм мешавада. мо занако дар ғарибӣ кор кардастем, барои хона кор кардастем. ҳай нисбат ба як коттеҷа 5 хона боша хубтара чиба ки бо 5 нафар соҳиби хона мешавад беҳтарина охир. чем ай коттеҷ ки дар як кас насиб мешава, агар шумо беғарз аи хонаотон бо суми коттеҷ дар 5 хонаи дигар монед, ин ба фикри ман хубтар ай. коттеҷи мондана чанда хонаи дигар монед бо мақтар мешавад. бисёр мардум бо билеташ мебурад ва ҳамо хурсанд мешаванд. ба ман бошад агар ҳамо коттеҷа метавонед ки дар ягон играи қимат амонед ҷоша квартира монед зур мешавад аз ҳамдилӣ. نصیب تقدیرمون رو میبینیم باشه میگیریم نباشه کامی بود آشی جان شوا. салому алайкум ҳамватанои азиз, шумо хоҳиш кардед мо иҷро кардем. ба ҷои 5 хона аз шаҳри Душанбе ҳама шоҳҷӯи 10 хона аз шаҳри Бохтар 5 шаҳри Душанбе акр 10 одам соҳиби хона мешавад. дар ягон давлати Осиёи Миёна ҳамихали бозии калон дига намебинед. ба 100 сомон шумо метавонед ки аз 10 хона 1 таша номерои мо Сбербанк Душанбе Сити дар экрани шумо 10 билет гирифтен 1 та билет падарка. ҳар хона бисёртар боша бо назм мешавада. мо занако дар ғарибӣ кор кардастем, барои хона кор кардастем. ҳай нисбат ба як коттеҷа 5 хона боша хубтара чиба ки бо 5 нафар соҳиби хона мешавад беҳтарина охир. чем ай коттеҷ ки дар як кас насиб мешава, агар шумо беғарз аи хонаотон бо суми коттеҷ дар 5 хонаи дигар монед, ин ба фикри ман хубтар ай. коттеҷи мондана чанда хонаи дигар монед бо мақтар мешаванд. бисёр мардум бо билеташ мебурад ва ҳамо хурсанд мешаванд. ба ман бошад агар ҳамо коттеҷа метавонед ки дар ягон играи қимат амонед ҷоша квартира монед зур мешавад аз ҳамдилӣ. نصیب تقدیرمون رو میبینیم باشه میگیریم نباشه کامی بود آشی جان شوا. салому алайкум ҳамватанои азиз, шумо хоҳиш кардед мо иҷро кардем.
ба ҷои коттедж хонаи дигар айшанбе мондем. ҳамагӣ шоҳҷӯизои мо хона 5 хона духтар, 5 хона айшаҳри душ. акр 10 одам соҳиби хона мешавад. дар ягон давлати осиёи миёна ҳамихали буд калон дигар намебинед. ба 100 сомон шумо метавонед ки аз 10 хона якташа бубуред. номерои мо Сбербанк Душанбе Сити дар экрани шумо 10 билет гирифтен, якта билет падарка. ҳар хона бисёртар боша бо назм мешавада. мо занако дар ғарибӣ кор кардастем, барои хона кор кардастем. ҳай нисбат ба як коттеҷа 5 хона боша хубтар аст, чиба ки бо 5 нафар соҳиби хона мешавад беҳтарин аёхи. чем ай коттедж ки дар як кас насиб мешавад, агар шумо беғарз аи хонаотон бо суми коттедж дар 5 хонаи дигар монед, ин ба фикри ман хубтар аст. коттедж монданаш чанда хонаи дигар монед бо мақтар мешавад. бисёр мардум бо билеташ мебурад ва ҳамо хурсанд мешаванд. ба ман бошад агар ҳамо коттеҷа метавонед ки дар ягон играи қимат амонед ҷоша квартира монед зур мешавад аз ҳамдиле. نصیب تقدیرمون رو میبینیم باشه میگیم نباشه کامی بود آشی جان شوا. салому алайкум ҳамватанони азиз, шумо хоҳиш кардед, мо иҷро кардем. ба ҷои коттедж 5 хонаи айшаҳри душанбе. ҳамагӣ шоҳҷӯизои 10 хона, 5 шаҳри бохтар, 5 хона айшанбе. акр 10 одам соҳиби хона мешавад. дар ягон давлати осиёи миёна ҳамихали буд калон дигар намебинед. ба 100 сомон мо метавонем ки аз 10 мо якташа бубуред. номерои мо Сбербанк Душанбе Сити дар экрани шумо 10 билет гирифтен, якта билет падарка. ҳар хона бисёртар боша бо назм мешавада. мо занако дар ғарибӣ кор кардастем, барои хона кор кардастем. ҳай нисбат ба як коттеҷа 5 хона боша хубтар аст, чиба ки бо 5 нафар соҳиби хона мешавад беҳтарин аёхи. чем ай коттедж ки дар як кас насиб мешавад, агар шумо беғарз аи хонаотон бо суми коттедж дар 5 хонаи дигар монед, ин ба фикри ман хубтар аст. коттеҷ монданаш чанда хонаи дигар монед бо мақтар мешавад. бисёр мардум бо билеташ мебурад ва ҳамо хурсанд мешаванд. ба ман бошад агар ҳамо коттеҷа метавонед ки дар ягон играи қимат амонед ҷоша квартира монед зур мешавад аз ҳамдиле. نصیب تقدیرمون رو میبینیم باشه میگیم نباشه کامی بود آشی جان شوا. салому алайкум ҳамватанони азиз, шумо хоҳиш кардед, мо иҷро кардем.
ва ҷое ки танҷ хонаи дигар ай шаҳри душанбе мондем. ҳамаги шоҳҷӯизои 10 хона, 5 шаҳри бохтар, 5 хона айшанбе. акр 10 одам соҳиби хона мешавад. дар ягон давлати осиёи миёна ҳамкали бозии калон намебинед. ба 100 сомон шумо метавонед ки аз 10 хонаи мо як ташаббур номерои мо Сбербанк сити дар экрани шумо 10 билет гирифтен, якта билет падарка. ҳар хона бисёртар боша бо назма мо занако дар ғарибӣ кор кардастем, барои хона кор кардастем. ҳай нисбат ба як коттеҷа 5 хона боша хубтара, чиба ки бо 5 нафар соҳиби хона мешавад беҳтарина ёхи. чем ай коттедж ки дар як кас насиб мешавад, агар шумо беғарз аи хонаотон бо суми коттедж дар 5 хонаи дигар монед, ин ба фикри ман хубтар ай. коттеҷи монданаш чанда хонаи дигар монед бо мақтар мешавад. бисёр мардум бо билеташ мебурад ва ҳамо хурсанд мешаванд. ба ман бошад агар ҳамо коттеҷа метавонед ки дар ягон играи қимат амонед ҷоша квартира монед зур мешавад асамделе. نصیب تقدیرمون رو میبینیم باشه میگیم نباشه کامی بود آشی جان شوه. салому алайкум ҳамватанои азиз, шумо хоҳиш кардед, мо иҷро кардем. ва ҷои коттеҷ 5 хонаи дигар ай шаҳри душанбе мондем. ҳамаги шоҳҷӯизои 10 хона, 5 шаҳри бохтар, 5 хона айшанбе. акр 10 одам соҳиби хона мешавад. дар ягон давлати осиёи миёна ҳамкали бозии калон дигар намебинед. ба 100 сомон шумо метавонед ки аз 10 хонаи як ташаббур номерои мо Сбербанк сити дар шумо 10 билет гирифтен, якта билет падарка. ҳар хона бисёртар боша бо назм мешавад. мо занако дар ғарибӣ кор кардастем, барои хона кор кардастем. ҳай нисбат ба як коттеҷа 5 хона боша хубтара, чиба ки бо 5 нафар соҳиби хона мешавад беҳтарина ёхи. чем ай коттеҷ ки дар як кас насиб мешавад, агар шумо беғарз аи хонаотон бо суми коттеҷ дар 5 хонаи дигар монед, ин ба фикри ман хубтар ай. коттеҷи монданаш чанда хонаи дигар монед бо мақтар мешаванд. бисёр мардум бо билеташ мебурад ва ҳамо хурсанд мешаванд. ба ман бошад агар ҳамо коттеҷа метавонед ки дар ягон играи қимат амонед ҷоша квартира монед зур мешавад асамделе. نصیب تقدیرمون رو میبینیم باشه میگیم نباشه کامی بود آشی جان شوه. салому алайкум ҳамватанои азиз, шумо хоҳиш кардед, мо иҷро кардем.
ба ҷои коттедж хонаи дигар шаҳри душанбе мондем. ҳамагӣ шоҳҷӯйизои 10 хона, 5 шаҳри бохтар, 5 хона душанбе. акр 10 одам соҳиби хона мешавад. дар ягон давлати осиёи миёна ҳамихали бозии калон дигар намебинед. ба 100 сомон шумо метавонед ки аз 10 хонаи мо таша бубуред. номерои мо Сбербанк Сити да шумо 10 билет гирифтен, 1 билет падарка. ҳар хона бисёртар боша бо назм мешавада. мо занако дар ғарибӣ кор кардастем, барои хона кор кардастем. ҳай нисбат ба як коттеҷа 5 хона боша хубтара, чиба ки бо 5 нафар соҳиби хона мешавад беҳтарина ёхи. чемай коттедж ки дар як кас насиб мешава, агар шумо беғарз аи хонаотон бо суми коттедж дар 5 хонаи дигар монед, ин ба фикри ман хубтар аст. коттедж мондана чанда хонаи дигар монед бо мақтар мешавад. бисёр мардум бо билеташ мебурад ва ҳамо хурсанд мешаванд. ба ман бошад агар ҳамо коттеҷа метавонед ки дар ягон играи қимат монед ҷоша квартира монед зур мешавад асамделе. نصیب تقدیرمون رو میبینیم باشه میگیریم نباشه کامی بود آش جان شوا. салому алайкум ҳамватанои азиз. шумо хоҳиш кардед, мо иҷро кардем. ба ҷои коттедж 5 хонаи дигар шаҳри душанбе. ҳамагӣ шоҳҷӯйизои 10 хона, 5 шаҳри бохтар, 5 шаҳри душанбе. акр 10 одам соҳиби хона мешавад. дар ягон давлати осиёи миёна ҳамихали бозии калон дигар намебинед. ба 100 сомон шумо метавонед ки аз 10 хона 1 таша бубуред. номерои мо Сбербанк Душанбе Сити дар экрани шумо 10 билет гирифтен, 1 билет падарка. ҳар хона бисёртар боша бо назм мешавада. мо занако дар ғарибӣ кор кардастем, барои хона кор кардастем. ҳай нисбат ба як коттеҷа 5 хона боша хубтара, чиба ки бо 5 нафар соҳиби хона мешавад беҳтарина ёхи. чемай коттедж ки дар як кас насиб мешава, агар шумо беғарз аи хонаотон бо суми коттедж дар 5 хонаи дигар монед, ин ба фикри ман хубтар аст. коттеҷ мондана чанда хонаи дигар монед бо мақтар мешавад. бисёр мардум бо билеташ мебурад ва ҳамо хурсанд мешаванд. ба ман бошад агар ҳамо коттеҷа метавонед ки дар ягон играи қимат монед ҷоша квартира монед зур мешавад асамделе. نصیب تقدیرمون رو میبینیم باشه میگیریم نباشه کامی بود آش جان شوا. салому алайкум ҳамватанои азиз. шумо хоҳиш кардед, мо иҷро кардем.
ба ҷои коттедж 5 хонаи шаҳри Душанбе. ҳамагӣ шоҳҷӯизои мо хона 5 шаҳри Бохтар, 5 хона Айшанбе. акр 10 одам соҳиби хона мешавад. дар ягон давлати Осиёи Миёна ҳамикали бузии калон дига намебинед. ба 100 сомон шумо метавонед ки аз 10 хонаи якташа бубуред. номерои мо Сбербанк Душанбе дар экрани шумо 10 билет гирифтен, 1 билет падарка. ҳар хона бисёртар боша бо назм мешавада. мо занако дар ғарибӣ кор кардастем, барои хона кор кардастем. ҳай нисбат ба як коттеҷа 5 хона боша хубтара, чиба ки бо 5 нафар соҳиби хона мешавад беҳтарина ёхи. чем ай коттедж ки дар як кас насиб мешавад, агар шумо беғарз аи хонаотон бо суми коттедж дар 5 хонаи дигар монед, ин ба фикри ман хубтар ай. коттеҷ монданаш чанда хонаи дигар монед бо мақтар мешавад. бисёр мардум бо билеташ мебурад ва ҳама хурсанд мешаванд. ба ман бошад агар ҳамо коттеҷа метавонед ки дар ягон играи қимат амонед ҷоша квартира монед зур мешавад аз ҳамдиле. نصیب تقدیرمون رو میبینیم باشه میگیم نباشه کامی بود آشی جان شوا. салому алайкум ҳамватанони азиз, шумо хоҳиш кардед, мо иҷро кардем. ба ҷои коттедж 5 хонаи дигар дар шаҳри Душанбе мондем. ҳама ҷӯизои мо хона 5 хона ай шаҳр, 5 хона ай шаҳри Душанбе. акр 10 одам соҳиби хона мешавад. дар ягон давлати Осиёи Миёна ҳамикали бузии калон дига намебинед. ба 100 сомон шумо метавонед ки аз 10 хонаи мо 1 буред. номерои мо Сбербанк сити дар шумо 10 1 падарка. ҳар хона бисёртар боша бо назм мешавада. мо занако дар ғарибӣ кор кардастем, барои хона кор кардастем. ҳай нисбат ба як коттеҷа 5 хона боша хубтара, чиба ки бо 5 нафар соҳиби хона мешавад беҳтарина ёхи. чем ай коттедж ки дар як кас насиб мешавад, агар шумо беғарз аи хонаотон бо суми коттедж дар 5 хонаи дигар монед, ин ба фикри ман хубтар ай. коттеҷ монданаш чанда хонаи дигар монед бо мақтар мешаванд. бисёр мардум бо билеташ мебурад ва ҳама хурсанд мешаванд. ба ман бошад агар ҳамо коттеҷа метавонед ки дар ягон играи қимат амонед ҷоша квартира монед зур мешавад аз ҳамдиле. نصیب تقدیرمون رو میبینیم باشه میگیم نباشه کامی بود آشی جان شوا. салому алайкум ҳамватанони азиз, шумо хоҳиш кардед, мо иҷро кардем.
ба ҷои коттедж 5 хонаи айшаҳри душанбе монед. ҳамагӣ роҳҷӯизои 10 хона, 5 хари бохтар, 5 хона айшанбе. акр 10 одам соҳиби хона мешавад. дар ягон давлати осиёи миёна ҳамчунин бӯзи калон дига намебинед. ба 100 сомон шумо метавонед ки аз 10 хон якташа бубуред. номерои мо Сбербанк Душанбе Сити дар экрани шумо. 10 билет гирифтен, 1 билет падарка. ҳар хона бисёртар боша бо назм мешавада. мо занако дар ғарибӣ кор кардастем, барои хона кор кардастем. ҳай нисбат ба як коттеҷа 5 хона боша хубтара, чунки бо 5 нафар соҳиби хона мешавад беҳтарина охир. чем ай коттедж ки дар як кас насиб мешава, агар шумо беғарз аи хонаотон бо суми коттедж дар 5 хонаи дигар монед, ин ба фикри ман хубтар ай. коттеҷ мондана чанд хони дигар монед бо мақтар мешавад. бисёр мардум бо билеташ мебурад ва ҳамо хурсанд мешаванд. ба ман бошад агар ҳамо коттеҷа метавонед ки дар ягон играи қимат амонед ҷоша квартира монед зур мешавад аз ҳамдилӣ. نصیب تقدیرمون میبینیم باشه میگیم نباشه کامی بود آشی جان شوا. салому алайкум ҳамватанони азиз. шумо хоҳиш кардед, мо иҷро кардем. ба ҷои коттедж 5 хонаи айшаҳри душанбе. ҳамагӣ шоҳҷӯизои мо 10 хона, 5 хари бохтар, 5 хона айшанбе. акр 10 одам соҳиби хона мешавад. дар ягон давлати осиёи миёна ҳамчунин бӯзии калон дига намебинед. ба 100 сомон шумо метавонед ки аз 10 хонаи якташа бубуред. номерои мо Сбербанк Душанбе дар экрани 10 билет гирифтен, 1 билет падарка. ҳар хона бисёртар боша бо назм мешавада. мо занако дар ғарибӣ кор кардастем, барои хона кор кардастем. ҳай нисбат ба як коттеҷа 5 хона боша хубтара, чунки бо 5 нафар соҳиби хона мешавад беҳтарина охир. чем ай коттедж ки дар як кас насиб мешава, агар шумо беғарз аи хонаотон бо суми коттедж дар 5 хонаи дигар монед, ин ба фикри ман хубтар ай. коттеҷ мондана чанд хони дигар монед бо мақтар мешаванд. бисёр мардум бо билеташ мебурад ва ҳамо хурсанд мешаванд. ба ман бошад агар ҳамо коттеҷа метавонед ки дар ягон играи қимат амонед ҷоша квартира монед зур мешавад аз ҳамдилӣ. نصیب تقدیرمون میبینیم باشه میگیم نباشه کامی بود آشی جان شوا. салому алайкум ҳамватанони азиз. шумо хоҳиш кардед, мо иҷро кардем.
ба ҷои ка 5 хона ай шаҳри бомбей ҳамагӣ чорҷӯизои 10 хона 5 шаҳри бохтар 5 хона айшанбе акр 10 одам соҳиби хона мешавад дар ягон давлати осиёи миёна ҳамихали бӯзи калон дига намебинед ба 100 сомон шумо метавонед ки аз 10 хонаи якташа бубуред номерои мо Сбербанк Душанбе Сити дар экрани шумо 10 билет гирифтен якта билет падарка ҳар хона бисёртар боша бо нағз мешавада мо занако дар ғарибӣ кор кардастем барои хона кор кардастем ҳай нисбат ба як коттеҷа 5 хона боша хубтара чиба ки бо 5 нафар соҳиби хона мешавад беҳтарина ёхи чем ай коттеҷ ки дар як кас насиб мешава агар шумо беғарз аи хонаотон бо суми коттеҷ дар 5 хонаи дигар монед ин ба фикри ман хубтар ай коттеҷ мондана чанда хонаи дигар монед бо мақтар мешавад бисёр мардум бо билеташ мебурад ва ҳамо хурсанд мешаванд ба ман бошад агар ҳамо коттеҷа метавонед ки дар ягон играи қимат амонед ҷоша квартира монед зур мешавад аз ҳамдиле نصیب تقدیرمون رو میبینیم باشه میگیم نباشه کامی بود آشی جانش شود салому алайкум ҳамватанони азиз шумо хоҳиш кардед мо иҷро кардем ба ҷои коттеҷ 5 хона ай шаҳри бомбей ҳамагӣ шоҳҷӯизои 10 хона 5 шаҳри бохтар 5 хона айшанбе акр 10 одам соҳиби хона мешавад дар ягон давлати осиёи миёна ҳамихали бӯзии калон дига намебинед ба 100 сомон шумо метавонед ки аз 10 хонаи мо таша бубуред номерои мо Сбербанк Сити дар шумо 10 билет гирифтен якта билет падарка ҳар хона бисёртар боша бо нағз мешавада мо занако дар ғарибӣ кор кардастем барои хона кор кардастем ҳай нисбат ба як коттеҷа 5 хона боша хубтара чиба ки бо 5 нафар соҳиби хона мешавад беҳтарина ёхи чем ай коттеҷ ки дар як кас насиб мешава агар шумо беғарз аи хонаотон бо суми коттеҷ дар 5 хонаи дигар монед ин ба фикри ман хубтар ай коттеҷ мондана чанда хонаи дигар монед бо мақтар мешаванд бисёр мардум бо билеташ мебурад ва ҳамо хурсанд мешаванд ба ман бошад агар ҳамо коттеҷа метавонед ки дар ягон играи қимат амонед ҷоша квартира монед зур мешавад аз ҳамдиле نصیب تقدیرمون رو میبینیم باشه میگیم نباشه کامی بود آشی جانش شود салому алайкум ҳамватанони азиз шумо хоҳиш кардед мо иҷро кардем
ва ҷое ки 5 хона айшаҳри душанбе ҳамагӣ шоҳҷӯизои 10 хона 5 шаҳри бохтар 5 хона айшаҳри акр 10 одам соҳиби хона мешавад. дар ягон давлати осиёи миёна ҳамикали калон дига намебинед. ба 100 сомон шумо метавонед ки аз 10 хонаи якташа бубуред. номерои мо Сбербанк Душанбе Сити дар экрани шумо 10 билет гирифтен, 1 билет падарка. ҳар хона бисёртар боша бо назм мешавада. мо занако дар ғарибӣ кор кардастем, барои хона кор кардастем. ҳай нисбат ба як коттеҷа 5 хона боша хубтара, чиба ки бо 5 нафар соҳиби хона мешавад беҳтарина охир. чемай коттеҷ ки дар як кас насиб мешава, агар шумо беғарз аи хонаотон бо суми коттеҷ дар 5 хонаи дигар монед, ин ба фикри ман хубтар аст. коттеҷи мондана чанда хонаи дигар монед бо мақтар мешавад. бисёр мардум бо билеташ мебурад ва ҳамо хурсанд мешаванд. ба ман бошад агар ҳамо коттеҷа метавонед ки дар ягон играи қимат амонед ҷоша квартира монед зур мешавад аз ҳамдиле. نصیب تقدیرمون رو میبینیم باشه میگیریم نباشه کامی بود آش جان شوا. салому алайкум ҳамватанони азиз, шумо хоҳиш кардед, мо иҷро кардем. ба ҷои коттеҷ 5 хонаи айшаҳри душанбе ҳамагӣ шоҳҷӯизои 10 хона 5 айшаҳри бохтар 5 хона айшанбе. акр 10 одам соҳиби хона мешавад. дар ягон давлати осиёи миёна ҳамикали бӯзи калон дига намебинед. ба 100 сомон шумо метавонед ки аз 10 хонаи якташа номерои мо Сбербанк Душанбе Сити дар экрани шумо 10 билет гирифтен, 1 билет падарка. ҳар хона бисёртар боша бо назм мешавада. мо занако дар ғарибӣ кор кардастем, барои хона кор кардастем. ҳай нисбат ба як коттеҷа 5 хона боша хубтара, чиба ки бо 5 нафар соҳиби хона мешавад беҳтарина охир. чемай коттеҷ ки дар як кас насиб мешава, агар шумо беғарз аи хонаотон бо суми коттеҷ дар 5 хонаи дигар монед, ин ба фикри ман хубтар аст. коттеҷи мондана чанда хонаи дигар монед бо мақтар мешаванд. бисёр мардум бо билеташ мебурад ва ҳамо хурсанд мешаванд. ба ман бошад агар ҳамо коттеҷа метавонед ки дар ягон играи қимат амонед ҷоша квартира монед зур мешавад аз ҳамдиле. نصیب تقدیرمون رو میبینیم باشه میگیریم نباشه کامی بود آش جان شوا. салому алайкум ҳамватанони азиз, шумо хоҳиш кардед, мо иҷро кардем.
ба ҷои коттедж 5 хонаи дигар дар шаҳри Душанбе мондем. ҳамагӣ шоҳҷӯйизои мо 10 хона, 5 хона аз шаҳри 5 хона аз шаҳри Душанбе. акр 10 одам соҳиби хона мешавад. дар ягон давлати Осиёи Миёна ҳамикали бозии калон дигар намебинед. ба 100 сомон ҳар хона бисёртар боша бо назм мешавада. мо занако дар ғарибӣ кор кардастем, барои хона кор кардастем. ҳай нисбат ба як коттеҷа 5 хона боша хубтара, чиба ки бо 5 нафар соҳиби хона мешавад беҳтарина охир. чемай коттедж ки дар як кас насиб мешава, агар шумо беғарз аи хонаотон бо суми коттедж дар 5 хонаи дигар монед, ин ба фикри ман хубтар аст. коттедж мондана чанд хонаи дигар монед бо мақсад мешавад. бисёр мардум бо билеташ мебурад ва ҳамо хурсанд мешаванд. ба ман бошад агар ҳамо коттеҷа метавонад ки дар ягон играи қимат амонен ҷоша квартира монен зур мешавад асамделе. نصیب تقدیرمون رو میبینیم باشه میگیریم نباشه کامی بود آشی جان شوا. салому алайкум ҳамватанони азиз, шумо хоҳиш кардед, мо иҷро кардем. ба ҷои коттедж 5 хонаи дигар аз шаҳри Душанбе мондем. ҳамаги шоҳҷӯйизои мо 10 хона, 5 хона аз шаҳри Бохтар, 5 шаҳри Душанбе. акр 10 одам соҳиби хона мешавад. дар ягон давлати Осиёи Миёна ҳамикали бозии калон дигар намебинед. ба 100 сомон шумо метавонед ки аз 10 хонаи мо ша бубуред. номерои мо Сбербанк сити да шумо 10 билет гирифтен, 1 та билет падарка. ҳар хона бисёртар боша бо назм мешавада. мо занако дар ғарибӣ кор кардастем, барои хона кор кардастем. ҳай нисбат ба як коттеҷа 5 хона боша хубтара, чиба ки бо 5 нафар соҳиби хона мешавад беҳтарина охир. чемай коттедж ки дар як кас насиб мешава, агар шумо беғарз аи хонаотон бо суми коттедж дар 5 хонаи дигар монед, ин ба фикри ман хубтар аст. коттеҷ мондана чанд хонаи дигар монед бо мақсад мешавад. бисёр мардум бо билеташ мебурад ва ҳамо хурсанд мешаванд. ба ман бошад агар ҳамо коттеҷа метавонад ки дар ягон играи қимат амонен ҷоша квартира монен зур мешавад асамделе. نصیب تقدیرمون رو میبینیم باشه میگیریم نباشه کامی بود آشی جان شوا. салому алайкум ҳамватанони азиз, шумо хоҳиш кардед, мо иҷро кардем. ба ҷои 5 хонаи аз шаҳри Душанбе мондем. ҳама шоҳҷӯйизои 10 хона, 5 шаҳри Бохтар, 5 хона аз шаҳри Бе.
акр 10 одам соҳиби хона мешавад. дар ягон давлати осиёи миёна ҳамихали бӯзии калон дига намебинед. ба 100 сомон шумо метавонед ки аз 10 хона якташа бубуред. номерои мо Сбербанк сити дар экрани шумо 10 билет гирифтен, якта билет падарка. наз мешавада. мо занако дар ғарибӣ кор кардастем, барои хона кор кардастем. ҳай нисбат ба як коттеҷа 5 хона боша хубтара, чиба ки бо 5 нафар соҳиби хона мешавад беҳтарина ёхи. чема ай коттеҷ ки дар як кас насиб мешава, агар шумо беғарз аи хонаотон бо суми коттеҷ дар 5 хонаи дигар монед, ин ба фикри ман хубтар ай. коттеҷ мондана чанд хонаи дигар монед бо мақтар мешавад. бисёр мардум бо билеташ мебурад ва ҳама хурсанд мешаванд. ба ман бошад агар ҳамо коттеҷа метавонед ки дар ягон играи қимат амонед ҷоша квартира монед зур мешавад аз ҳамдилӣ. نصیب تقدیرمون رو میبینیم باشه میگیم نباشه کامی بود. ба ҷое ки 5 хонаи ай шаҳри душанбе мондед. ҳамагӣ шоҳҷӯизои 10 хона 5 шаҳри бохтар, 5 хона ай шаҳри душанбе. акр 10 одам соҳиби хона мешавад. дар ягон давлати осиёи миёна ҳамихали бӯзии дига намебинед. ба 100 сомон шумо метавонед ки аз 10 хона якташа номерои мо Сбербанк сити дар шумо 10 якта билет падарка. ҳар хона бисёртар боша бо наз мешавада. мо занако дар ғарибӣ кор кардастем, барои хона кор кардастем. ҳай нисбат ба як коттеҷа 5 хона боша хубтара, чиба ки бо 5 нафар соҳиби хона мешавад беҳтарина ёхи. чема ай коттеҷ ки дар як кас насиб мешава, агар шумо беғарз аи хонаотон бо суми коттеҷ дар 5 хонаи дигар монед, ин ба фикри ман хубтар ай. коттеҷ мондана чанд хонаи дигар монед бо мақтар мешавад. бисёр мардум бо билеташ мебурад ва ҳама хурсанд мешаванд. ба ман бошад агар ҳамо коттеҷа метавонед ки дар ягон играи қимат амонед ҷоша квартира монед зур мешавад аз ҳамдилӣ. نصیب تقدیرمون رو میبینیم باشه میگیم نباشه کامی بود آشی جانش شود. салому алайкум ҳамватанои азиз. шумо хоҳиш кардед, мо иҷро кардем. ба ҷои коттеҷ 5 хонаи дигар ай шаҳри душанбе. ҳамагӣ шоҳҷӯизои 10 хона 5 шаҳри бохтар, 5 хона ай шанбе. акр 10 одам соҳиби хона мешавад.
дар ягон давлати осиёи миёна ҳамихали калон дига намебинед. ба 100 сомон шумо метавонед ки аз 10 хона якташа номерои мо Сбербанк Сити да шумо 10 билет гирифтен, якта билет падарка. ҳар хона бисёртар боша бо назм мешавада. мо занако дар ғарибӣ кор кардастем, барои хона кор кардастем. ҳай нисбат ба як коттеҷа 5 хона боша хубтара, чиба ки бо 5 нафар соҳиби хона мешавад беҳтарина охир. чем ай коттедж ки дар як кас насиб мешавад, агар шумо беғарз аи хонаотон бо суми коттедж дар 5 хонаи дигар монед, ин ба фикри ман хубтар ай. коттеҷ мондана чанд хони дигар монед бо мақтар мешавад. бисёр мардум бо билеташ мебурад ва ҳамо хурсанд мешаванд. ба ман бошад агар ҳамо коттеҷа метавонед ки дар ягон играи қимат амонед ҷоша квартира монед зур мешавад насамделе. نصیب تقدیرمون رو میبینیم باشه میگیریم نباشه کامی بود آشی جان شوا. салому алайкум ҳамватанои азиз, шумо хоҳиш кардед, мо иҷро кардем. ба ҷои 5 хонаи айшаҳри Душанбе ҳамагӣ шоҳҷӯизои 10 хона, 5 шаҳри Бохтар, 5 хона Айшанбе. акр 10 одам соҳиби хона мешавад. дар ягон давлати осиёи миёна ҳамихали бозии калон дига намебинед. ба 100 сомон шумо метавонед ки аз 10 хонаи мо таша бубуред. номерои мо Сбербанк Сити да шумо 10 билет гирифтен, якта билет падарка. ҳар хона бисёртар боша бо назм мешавада. мо занако дар ғарибӣ кор кардастем, барои хона кор кардастем. ҳай нисбат ба як коттеҷа 5 хона хубтара, чиба ки бо 5 нафар соҳиби хона мешавад беҳтарина охир. чем ай коттедж ки дар як кас насиб мешавад, агар шумо беғарз аи хонаотон бо суми коттеҷ дар 5 хонаи дигар монед, ин ба фикри ман хубтар ай. коттеҷ мондана чанд хони дигар монед бо мақтар мешавад. бисёр мардум бо билеташ мебурад ва ҳамо хурсанд мешаванд. ба ман бошад агар ҳамо коттеҷа метавонед ки дар ягон играи қимат амонед ҷоша квартира монед зур мешавад насамделе. نصیب تقدیرمون رو میبینیم باشه میگیریم نباشه کامی بود آشی جان شوا. салому алайкум ҳамватанои азиз, шумо хоҳиш кардед, мо иҷро кардем. ба ҷои коттеҷ 5 хонаи айшаҳри Душанбе мондед. ҳамагӣ шоҳҷӯизои 10 хона, 5 шаҳри Бохтар, 5 хона Айшанбе. акр 10 одам соҳиби хона мешавад.
дар ягон давлати осиёи миёна ҳамихали бӯзии калон дига намебинед. ба 100 сомон шумо метавонед ки аз 10 хонаи мо таша бубуред. номерои мо Сбербанк сити дар экрани шумо 10 билет гирифтен 1 билет падарка. ҳар хона бисёртар боша бо нағз мешавада. мо занако дар ғарибӣ кор кардастем, барои хона кор кардастем. ҳай нисбат ба як коттеҷа 5 хона боша хубтара, чиба ки бо 5 нафар соҳиби хона мешавад беҳтарина ёхи. чем ай коттеҷ ки дар як кас насиб мешава, агар шумо беғарз аи хонаотон бо суми коттеҷ дар 5 хонаи дигар монед, ин ба фикри ман хубтар ай. коттеҷи мондана чанд хони дигар монед бо махсар мешавад. бисёр мардум бо билеташ мебурад ва ҳамо хурсанд мешаванд. ба ман бошад агар ҳамо коттеҷа метавонед ки дар ягон играи қимат амонед ҷоша квартира монед зур мешавад асамделе. نصیب تقدیرمون رو میبینیم باشه میگیریم نباشه کامی بود آشی جانش شود. салому алайкум ҳамватанои азиз, шумо хоҳиш кардед, мо иҷро кардем. ба ҷое ки 5 хонаи айшаҳрӣ душавед, ҳамаи чорҷӯизои 10 хона 5 хонаи бохтар 5 хона айшаҳрӣ душавед. ака 10 одам соҳиби хона мешавад. дар ягон давлати осиёи миёна ҳамихали бӯзии калон дига намебинед. ба 100 сомон шумо метавонед ки аз 10 хона 1 таша бубуред. номерои мо Сбербанк душанбе дар экрани шумо билет гирифтен 1 билет падарка. ҳар хона бисёртар боша бо нағз мешавада. мо занако дар ғарибӣ кор кардастем, барои хона кор кардастем. ҳай нисбат ба як коттеҷа 5 хона боша хубтара, чиба ки бо 5 нафар соҳиби хона мешавад беҳтарина ёхи. чем ай коттеҷ ки дар як кас насиб мешава, агар шумо беғарз аи хонаотон бо суми коттеҷ дар 5 хонаи дигар монед, ин ба фикри ман хубтар ай. коттеҷи мондана чанд хони дигар монед бо махсар мешавад. бисёр мардум бо билеташ мебурад ва ҳамо хурсанд мешаванд. ба ман бошад агар ҳамо коттеҷа метавонед ки дар ягон играи қимат амонед ҷоша квартира монед зур мешавад асамделе. نصیب تقدیرمون رو میبینیم باشه میگیریم نباشه کامی بود آشی جانش شود. салому алайкум ҳамватанои азиз, шумо хоҳиш кардед, мо иҷро кардем. ба ҷои коттеҷ 5 хона айшаҳрӣ душавед. ҳамагӣ шоҳҷӯизои мо 10 хона 5 хонаи бохтар 5 хона айшанбе. ака 10 одам соҳиби хона мешавад.
дар ягон давлати осиёи миёна ҳамихали бӯзии калон дига намебинед. ба 100 сомон шумо метавонед ки аз 10 хонаи мо якташа бубуред. номерои мо Сбербанк Душанбе Сити дар экрани шумо 10 билет гирифтен, 1 билет падарка. ҳар хона бисёртар боша бо назм мешавада. мо занако дар ғарибӣ кор кардастем, барои хона кор кардастем. ҳай нисбат ба як коттеҷа 5 хона боша хубтара, чиба ки бо 5 нафар соҳиби хона мешавад беҳтарина ёхи. чемай коттедж ки дар як кас насиб мешава, агар шумо беғарз аи хонаотон бо суми коттедж дар 5 хонаи дигар монед, ин ба фикри ман хубтар аст. коттеҷ мондана чанд хони дигар монед бо мақтар мешавад. бисёр мардум бо билеташ мебурад ва ҳамо хурсанд мешаванд. ба ман бошад агар ҳамо коттеҷа метавонед ки дар ягон играи қимат амонед ҷоша квартира монед зур мешавад на самом деле. نصیب تقدیرمون رو میبینیم باشم نباشه کامی بود آش جان شوا. салому алайкум ҳамватанони азиз. шумо хоҳиш кард ба ҷои коттеҷ 5 хонаи дигар дар Душанбе мондед. ҳамагӣ шоҳҷӯизои 10 хона, 5 шаҳри бохтар, 5 хона ай шаҳри бе. акр 10 одам соҳиби хона мешавад. дар ягон давлати осиёи миёна ҳамихали бӯзии калон дига намебинед. ба 100 сомон шумо метавонед ки аз 10 хонаи якташа бубуред. номерои мо Сбербанк Сити дар шумо 10 билет гирифтен, 1 билет падарка. ҳар хона бисёртар боша бо назм мешавада. мо занако дар ғарибӣ кор кардастем, барои хона кор кардастем. ҳай нисбат ба як коттеҷа 5 хона боша хубтара, чиба ки бо 5 нафар соҳиби хона мешавад беҳтарина ёхи. чемай коттеҷ ки дар як кас насиб мешава, агар шумо беғарз аи хонаотон бо суми коттеҷ дар 5 хонаи дигар монед, ин ба фикри ман хубтар аст. коттеҷ мондана чанд хони дигар монед бо мақтар мешавад. бисёр мардум бо билеташ мебурад ва ҳамо хурсанд мешаванд. ба ман бошад агар ҳамо коттеҷа метавонед ки дар ягон играи қимат амонед ҷоша квартира монед зур мешавад на самом деле. نصیب تقدیرمون رو میبینیم باشم نباشه کامی بود آش جان شوا. салому алайкум ҳамватанони азиз. шумо хоҳиш кардед, мо иҷро кардем. ба ҷои коттеҷ 5 хонаи дигар дар шаҳри Душанбе мондед. ҳамагӣ шоҳҷӯизои мо 10 хона, 5 хона ай шаҳри бохтар, 5 хона Душанбе. акр 10 одам соҳиби хона мешавад.
дар ягон давлати осиёи миёна ҳамихали бӯзии калон дига намебинед. ба 100 сомон шумо метавонед ки аз 10 хонаи мо як буред. номерои мо Сбербанк Душанбе дар экрани 10 билет якта билет. ҳар хона бисёртар боша бо назм мешавада. мо занако дар ғарибӣ кор кардастем, барои хона кор кардастем. ҳай нисбат ба як коттеҷа 5 хона боша хубтара, чиба ки бо 5 нафар соҳиби хона мешава беҳтарина охир. чем ай коттедж ки дар як кас насиб мешава, агар шумо беғарз аи хонаотон бо суми коттеҷ дар 5 хонаи дигар монед, ин ба фикри ман хубтар аст. коттеҷи мондана чанд хонаи дигар монед бо махтар мешавад. бисёр мардум бо билеташ мебурад ва ҳамо хурсанд мешаванд. ба ман бошад агар ҳамо коттеҷа метавонед ки дар ягон играи қимат амонед ҷоша квартира монед зур мешавад асамделе. نصیب تقدیرمون رو میبینیم باشه میگیریم نباشه کامی بود آشی جان شوا. салому алайкум ҳамватанони азиз, шумо хоҳиш кардед, мо иҷро кардем. ба ҷои коттеҷ 5 хона ай шаҳри Душанбе. ҳамагӣ шоҳҷӯй 10 хона, 5 шаҳри Бохтар, 5 хона ай Душанбе. акр 10 одам соҳиби хона мешавад. дар ягон давлати осиёи миёна ҳамихали бӯзии калон дига намебинед. ба 100 сомон шумо метавонед ки аз 10 хона якташа бубуред. номерои мо Сбербанк Душанбе Сити дар экрани шумо 10 билет гирифтен, якта билет падарка. ҳар хона бисёртар боша бо назм мешавада. мо занако дар ғарибӣ кор кардастем, барои хона кор кардастем. ҳай нисбат ба як коттеҷа 5 хона боша хубтара, чиба ки бо 5 нафар соҳиби хона мешава беҳтарина охир. чем ай коттеҷ ки дар як кас насиб мешава, агар шумо беғарз аи хонаотон бо суми коттеҷ дар 5 хонаи дигар монед, ин ба фикри ман хубтар аст. коттеҷи мондана чанд хонаи дигар монед бо махтар мешавад. бисёр мардум бо билеташ мебурад ва ҳамо хурсанд мешаванд. ба ман бошад агар ҳамо коттеҷа метавонед ки дар ягон играи қимат амонед ҷоша квартира монед зур мешавад асамделе. نصیب تقدیرمون رو میبینیم باشه میگیریم نباشه کامی بود آشی جان شوا. салому алайкум ҳамватанони азиз, шумо хоҳиш кардед, мо иҷро кардем. ба ҷои коттеҷ 5 хона ай шаҳри Душанбе. ҳамагӣ чорҷӯизои 10 хона, 5 шаҳри Бохтар, 5 хона ай Шанбе. акр 10 одам соҳиби хона мешавад.
дар ягон давлати осиёи миёна ҳамихали бӯзии калон дига намебинед. ба 100 сомон шумо метавонед ки аз 10 хонаи мо якташа бубуред. номерои мо Сбербанк сити да экмо 10 билет якта билет падарка. ҳар хона бисёртар боша бо назм мешавада. мо занако дар ғарибӣ кор кардастем, барои хона кор кардастем. ҳай нисбат ба як коттеҷа 5 хона боша хубтар аст, чиба ки бо 5 нафар соҳиби хона мешавад беҳтарин аст. чем ай коттеҷ ки дар як кас насиб мешавад, агар шумо беғарз аи хонаотон бо суми коттеҷ дар 5 хонаи дигар монед, ин ба фикри ман хубтар аст. коттеҷи монданаш чанда хонаи дигар монед бо мақтар мешавад. бисёр мардум бо билеташ мебурад ва ҳамо хурсанд мешаванд. ба ман бошад агар ҳамо коттеҷа метавонед ки дар ягон играи қимат амонед ҷоша квартира монед зур мешавад на самом деле. نصیب تقدیرمون رو میبینیم باشه میگیم نباشه کامی بود آشی جان شوا. салому алайкум ҳамватанони азиз, шумо хоҳиш кардед мо иҷро кардем. ба ҷои ка 5 хонаи дигар ай шаҳри душанбе мондем. ҳамагӣ шоҳҷӯизои 10 хона, 5 шаҳри бохтар, 5 хона ай шаҳри бе. акр 10 одам соҳиби хона мешавад. дар ягон давлати осиёи миёна ҳамихали калон дига намебинед. ба 100 сомон шумо метавонед ки аз 10 хона якташа номерои мо Сбербанк душан дар экрани шумо 10 билет гирифтен якта билет падарка. ҳар хона бисёртар боша бо назм мешавада. мо занако дар ғарибӣ кор кардастем, барои хона кор кардастем. ҳай нисбат ба як коттеҷа 5 хона боша хубтар аст, чиба ки бо 5 нафар соҳиби хона мешавад беҳтарин аст. чем ай коттеҷ ки дар як кас насиб мешавад, агар шумо беғарз аи хонаотон бо суми коттеҷ дар 5 хонаи дигар монед, ин ба фикри ман хубтар аст. коттеҷи монданаш чанда хонаи дигар монед бо мақтар мешаванд. бисёр мардум бо билеташ мебурад ва ҳамо хурсанд мешаванд. ба ман бошад агар ҳамо коттеҷа метавонед ки дар ягон играи қимат амонед ҷоша квартира монед зур мешавад на самом деле. نصیب تقدیرمون رو میبینیم باشه میگیم نباشه کامی بود آشی جان شوا. салому алайкум ҳамватанони азиз, шумо хоҳиш кардед мо иҷро кардем. ба ҷои 5 хона ай шаҳри душанбе. ҳамагӣ ҷӯизои мо хона 5 хона ай штар, 5 хона ай шаҳри душанбе. акр 10 одам соҳиби хона мешавад.
дар ягон давлати осиёи миёна ҳамихали бӯзии калон дига намебинед. ба 100 сомон шумо метавонед ки аз 10 хонаи мо якташа бубуред. номерои мо Сбербанк Душанбе да ЭКМО гирифтани якта билет падарка. ҳар хона бисёртар боша бо назм мешавада. мо занако дар ғарибӣ кор кардастем, барои хона кор кардастем. ҳай нисбат ба як коттеҷа 5 хона боша хубтара, чиба ки бо 5 нафар соҳиби хона мешавад беҳтарина ёхи. чемай коттедж ки дар як кас насиб мешава, агар шумо беғарз аи хонаотон бо суми коттедж дар 5 хонаи дигар монед, ин ба фикри ман хубтар аст. коттеҷ монданаш чанд хонаи дигар монед бо мақтар мешавад. бисёр мардум бо билеташ мебурад ва ҳамо хурсанд мешаванд. ба ман бошад агар ҳамо коттеҷа метавонед ки дар ягон играи қимат амонед ҷоша квартира монед зур мешавад асамделе. نصیب تقدیرمون رو میبینیم باشه میگیم نباشه کامی بود آشی جان شوا. салому алайкум ҳамватанони азиз, шумо хоҳиш кардед мо иҷро кардем. ба ҷои коттеҷ 5 хонаи дигар душанбе мондем. ҳамагӣ шумо 10 хона, 5 хона аз шаҳри бо 5 хона аз шаҳри Душанбе. акр 10 одам соҳиби хона мешавад. дар ягон давлати осиёи миёна ҳамихали бӯзии калон дига намебинед. ба 100 сомон шумо метавонед ки аз 10 хонаи мо якташа бубуред. номерои мо Сбербанк Сити да ЭКМО да гирифтани як падарка. ҳар хона бисёртар боша бо назм мешавада. мо занако дар ғарибӣ кор кардастем, барои хона кор кардастем. ҳай нисбат ба як коттеҷа 5 хона боша хубтара, чиба ки бо 5 нафар соҳиби хона мешавад беҳтарина ёхи. чемай коттеҷ ки дар як кас насиб мешава, агар шумо беғарз аи хонаотон бо суми коттеҷ дар 5 хонаи дигар монед, ин ба фикри ман хубтар аст. коттеҷ монданаш чанд хонаи дигар монед бо мақтар мешавад. бисёр мардум бо билеташ мебурад ва ҳамо хурсанд мешаванд. ба ман бошад агар ҳамо коттеҷа метавонед ки дар ягон играи қимат амонед ҷоша квартира монед зур мешавад асамделе. نصیب تقدیرمون رو میبینیم باشه میگیم نباشه کامی بود آشی جان شوا. салому алайкум ҳамватанони азиз, шумо хоҳиш кардед мо иҷро кардем. ба ҷои коттеҷ 5 дигар аз шаҳри Душанбе мондем. ҳамагӣ шоҳҷӯизои мо 10 хона, 5 хона аз шаҳри Бохтар, 5 хона аз шаҳри Душанбе.
акр 10 одам соҳиби хона мешавад. дар ягон давлати осиёи миёна ҳамихали бузии калга намебинед. ба 100 сомон шумо метавонед ки аз 10 мо якта номерои мо Сбербанк Сити дар экрани 10 якта дарка. ҳар хона бисёртар боша бо назм мешавада. мо занако дар ғарибӣ кор кардастем, барои хона кор кардастем. ҳай нисбат ба як коттеҷа 5 хона боша хубтара чиба ки бо 5 нафар соҳиби хона мешавад беҳтарина охир. чемай катеҷ ки дар як кас насиб мешавад, агар шумо беғарз аи хонаотон бо суми катеҷ дар 5 хонаи дигар монед, ин ба фикри ман хубтар аст. коттеҷ мондана чанд хонаи дигар монед бо мақтар мешавад. бисёр мардум бо билеташ мебурад ва ҳамо хурсанд мешаванд. ба ман бошад агар ҳамо коттеҷа метавонед ки дар ягон играи қимат амонед ҷоша квартира монед зур мешавад аз ҳамдили. نصیب تقدیرمون میبینیم باشه میگیریم نباشه کامی بود آشی جان شوا. салому алайкум ҳамватанони азиз, шумо хоҳиш кардед мо иҷро кардем. ба ҷое ки 5 хонаи дигар ай шаҳри Душанбе ҳамагӣ шоҳҷӯизу 10 хона 5 шаҳри Бохтар 5 хонаи Душанбе. акр 10 одам соҳиби хона мешавад. дар ягон давлати осиёи миёна ҳамихали бузии калон дигар намебинед. ба 100 сомон шумо метавонед ки аз 10 хона якташа номерои мо Сбербанк Сити дар экрани 10 билет якта билет падарка. ҳар хона бисёртар боша бо назм мешавада. мо занако дар ғарибӣ кор кардастем, барои хона кор кардастем. ҳай нисбат ба як коттеҷа 5 хона боша хубтара чиба ки бо 5 нафар соҳиби хона мешавад беҳтарина охир. чемай катеҷ ки дар як кас насиб мешавад, агар шумо беғарз аи хонаотон бо суми катеҷ дар 5 хонаи дигар монед, ин ба фикри ман хубтар аст. коттеҷ мондана чанд хонаи дигар монед бо мақтар мешавад. бисёр мардум бо билеташ мебурад ва ҳамо хурсанд мешаванд. ба ман бошад агар ҳамо коттеҷа метавонед ки дар ягон играи қимат амонед ҷоша квартира монед зур мешавад аз ҳамдили. نصیب تقدیرمون میبینیم باشه میگیریم نباشه کامی بود آشی جان شوا. салому алайкум ҳамватанони азиз, шумо хоҳиш кардед мо иҷро кардем. ба ҷои коттеҷ 5 хонаи ай шаҳри Бомбей ҳамагӣ шоҳҷӯизу 10 хона 5 шаҳри Бохтар 5 хона Айшанбе. акр 10 одам соҳиби
خونه می شود. در یگان دولت آسیای میانه همخیلی بازی کلان دیگه نمی بینید. با 100 سومون شما می توانید که از 10 خونه یک تاشه номерои мо Сбербанк Душанбе Сити дар экрани шумо 10 билет гирифтен, якта билет падарка. ҳар хона бисёртар боша бо назм мешавада. мо занако дар ғарибӣ кор кардастем, барои хона кор кардастем. ҳай нисбат ба як коттеҷа 5 хона боша хубтара, чиба ки бо 5 нафар соҳиби хона мешава беҳтарина ёхи. чемай коттеҷ ки дар як кас насиб мешава, агар шумо беғарз аи хонаотон бо суми коттеҷ дар 5 хонаи дигар монед, ин ба фикри ман хубтар аст. коттеҷ мондана чанда хонаи дигар монед бо мақтар мешавад. бисёр мардум бо билеташ мебурад ва ҳамо хурсанд мешаванд. ба ман бошад агар ҳамо коттеҷа метавонед ки дар ягон играи қимат амонед ҷоша квартира монед зур мешавад аз ҳамдиле. نصیب تقدیرمون رو میبینیم باشه میگیم نباشه کامی بود آشی جان شوا. салому алайкум ҳамватанони азиз. шумо хоҳиш кардед, мо иҷро кардем. ба ҷои коттеҷ 5 хонаи дигар аз шаҳри Душанбе мондем. ҳамагӣ ҷоизҳои мо хона 5 хонаи бохтар, 5 хона аз шаҳрбе. акр 10 одам соҳиби хона мешавад. дар ягон давлати осиёи миёна ҳамхели бозии калон дига намебинед. ба 100 сомон шумо метавонед ки аз 10 хона як таша номерои мо Сбербанк Сити дар экрани шумо 10 билет гирифтен, якта билет падарка. ҳар хона бисёртар боша бо назм мешавада. мо занако дар ғарибӣ кор кардастем, барои хона кор кардастем. ҳай нисбат ба як коттеҷа 5 хона боша хубтара, чиба ки бо 5 нафар соҳиби хона мешава беҳтарина ёхи. чемай коттеҷ ки дар як кас насиб мешава, агар шумо беғарз аи хонаотон бо суми коттеҷ дар 5 хонаи дигар монед, ин ба фикри ман хубтар аст. коттеҷ мондана чанда хонаи дигар монед бо мақтар мешаванд. бисёр мардум бо билеташ мебурад ва ҳамо хурсанд мешаванд. ба ман бошад агар ҳамо коттеҷа метавонед ки дар ягон играи қимат амонед ҷоша квартира монед зур мешавад аз ҳамдиле. نصیب تقدیرمون رو میبینیم باشه میگیم نباشه کامی بود آشی جان شوا.